имрӯзҳо ки мо дар арафаи таҷлили ҷашни сада қарор дорем, хостем чанд нуктаи дар бораи таърих, моҳият ва фалсафаи ҷашни сада баён намоем. Ва қобили зикр аст ки моҳи октябри соли 2017 дар бораи рӯзҳои дар қонуни рӯзҳои ид тағйирот ворид шуд ва дар Тоҷикистон ҷашни сада ҳамчун ҷашни миллӣ ба қатори идҳо ворид карда шуд ва аз ин сол ба баъд дар охирҳои январ мардуми мо ҷашни садаро истиқбол мекунанд. Ҳамчунин қобили зикр аст ки маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ бо кӯшишу талошҳои муҳаққиқон ва ҳукумати ҷумҳурӣ барои эҳьё намудани ҷашнҳои миллӣ, фарҳангу анъанаҳои гузаштаи мо тасмимҳои хеле зиёд гирифта шуд. Дар бораи моҳият ва маънои ҷашни сада дар сарчашмаҳои пешини мо маълумотҳои фаровоне вуҷуд доранд. Масалан дар осорулбоқеи Абурайҳони Берунӣ аз калимаи сад пайдо шудани ин ҷашн зикр шудааст ки аз аввали обон то яъне саршавии зимистон то 10 баҳман 100 рӯзро ташкил медиҳад ва ҳамчунин баъд аз ин рӯз то оғози наврӯз низ 50 шаб ва 50 рӯз дар маҷмӯъ 100 рӯз 100ро ифода мекунад ва мувофиқи асотир ва ривоятҳое ки мо дорем ин рӯзро рӯзи кашфи оташ ҳам меноманд ва дар бораи маънои оташро ифода кардан ё ин ки кушода шудан, намоён шудан низ мафҳуми сада зикр гардидааст. Ва дар ин масъала мехоҳам зикр намоям ки гузаштагони мо фасли солро ба ду тақсим карда буданд ва яке зим ва яке дигар ҳим, яъне фасли зимистон ва фасли тобистон. Ва маҳз ҳамин ҷашни сада ки дар шомгоҳи 10 баҳман ба таври дастаҷамъона бо фурӯзондани гулхан ҷашн гирифта мешуд, нишонгари оғози фасли нав, яъне омодагии деҳқон ба фасли киштукор, омода кардани асбобу анҷоми кишоварзӣ, ба саҳро баровардани молу рама ҷашн гирифта мешуд ва ҳамчунин рамзи оташ рамзи гармӣ, рӯшноӣ ва офтоб, муборизаи некӣ ба зидди бадӣ аз оғози чилаи калон ки 21 ба 22 декабр ҳаст то имрӯз масалан 40 рӯзро ҳам ташкил медод ва дар ин рӯз гӯё оташ ҳамчун як рамзи гармӣ ва рӯшноӣ ва 50 рӯзро ҳисоб намудан ва дар баробари ин 50 шабро низ ҳамчун рӯз равшан шуд, чунки мардум дар ин рӯз оташро кашф карданд. Ин 50 шабро низ ҳамчун рӯзҳо ҳисоб мекарданд ва бо шарофати соҳибистиқлолӣ мо имрӯз зина ба зина ҳамин гуна ҷашнҳои миллии худамонро зинда карда моҳияти табиӣ доштани он пеш аз ҳама, яъне бо табиат қарин будан ва баёнгари рамзи сарсабзӣ, пешрафт, тараққӣ будани ҷашнҳоямонро ҳам худамон дарк менамоем ва ҳам ба ҷаҳониён муаррифӣ карда истодаем.